ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. роҳи сафед дӯстон. чемпиони пешинаи вазни сабуки UFC Чарлз Оливейра гуфт ки барои чӣ муҳориба зидди Арманд Сарукянро қабул кард ва ҳамчунин дар суханҳои Арманд ҷавоб дод. агар ки ман муҳорибаи унвониро интизор мешудум, пас танҳо охири сол меҷангидум, аммо дер интизор шудани ҷангро дӯст намедорам. оё ғолиби муҳорибаи Геҷи ва Холлоуэй пеш аз ман барои камарбанд ҷангида метавонад ё не? албатта ки не. ман оиди ин чиз ҳатто фикр намекунам. ҳама медонанд ки ман дар навбатам ва ман чемпиони ояндаам. барои ҳамин ман барои камарбанд меҷангам. Арман бисёр гап зада истодааст, лекин ӯ ҳамчунин рақиби хатарнок аст. ӯ бояд ки ба худ боварӣ дошта бошад ва бояд ки дар фикри ин муҳориба бошад. суханҳои мегуфтагии ӯ як ҳиссаи ин бозӣ аст. ӯ кӯшиш карда истодааст ки суханҳои ӯ ба ман сахт расад, лекин ман танҳо дар фикри онам ки дар дохили октагон чӣ бояд кард. ман ӯро аз осмон ба замин мефаронам ва ӯ дар ҷое ки як сол пеш буд дар ҳамон ҷо мемонад, гуфтааст Оливейра. дӯстон, чӣ гуне ки мебинем Арман ва Оливейра аллакай оиди якдигар эълонҳои калон карда истодаанд ва акнун тасаввур кунед ки дар пресс-конференсияи онҳо чӣ гап мешавад. ба фикри худи шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? чанд соат пеш Дана Вайт расман анонси якчанд муҳорибаҳоро эълон кард. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. салом бачаҳо, мо боз анонс дорем. рӯзи шанбе 22 июн мо ба Арабистони Саудӣ меравем бо карди UFC Fight Night ки шумо дар саҳифаи UFC Fight Pass тамошо карда метавонед. дар муҳорибаи асосӣ чемпиони пешинаи вазни миёна Роберт Уитакер зидди ҷангори бебоғ бо рекорди 13-0 Ҳамза Чимаев. дар ин муҳориба довталаби асосӣ барои камарбанд аниқ мешавад. дуюм муҳорибаи асосии турнир сеюм рақами рейтинги вазни вазин Сергей Павлович зидди шашум рақам Александр Волков. боз дар ин турнир ҷангори бебоғ Шара Булет зидди Игор Патери ки аз 20 ғалабаи худ 15 тоашро дар якум раунд ба даст овардааст. ин карди беҳтарин аз аввал то охир мешавад ва мо шуморо шаби таърихӣ интизор аст. ва дӯстон, бояд гуфт ки беҳтарин муҳорибаҳо акнун интизор мешавем ва умедвор мешавем ки дар ин турнир ҷангварони тоҷик низ баромад мекунанд. худи шумо кадом аз ҷангвари тоҷикро дар турнири Арабистони Саудӣ дидан мехостед? метавонед фикрҳои худро нависед. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Дэниел Кормье ба UFC муроҷиат карда гуфт ки онҳо бояд муҳорибаи Ислам ва Дастинро ташкил кунанд. ислам ҷангидан мехоҳад ва ман фикр мекунам ки онҳо бояд ҳарчи зудтар ба ӯ муҳориба диҳанд. барои Дастин ин имконияти калон аст. барои Махачев ин боз як чемпиони пешина аст ки камарбанди худро зидди ӯ ҳимоя карда метавонад. ин таърихи кушода аст. натиҷаро пешгӯӣ карда намешавад, аммо як той аз онҳо имконият дорад ки ғалабаи калон ба даст биёрад. шумо ҳамчун ширкат аз ин кор фоидаи калон мебинед. ин муҳорибаро ташкил кунед. Махачев зидди Порие. ин муҳорибаи калон аст. ин аз ҳама муҳорибаи калон аз ҷиҳати пулӣ барои Ислам Махачев мешавад, гуфтааст Кормье. дар ҳақиқат дӯстон, ин муҳориба барои ҳар дуи онҳо имконияти хуб аст, чунки агар Порие ғолиб шавад, пас ӯ чемпион мешавад ва ба орзуи деринаи худ мерасад. ана агар Махачев ғолиб шавад, пас ӯ пули зиёд ба даст оварда боз ҳам машҳуртар мешавад, чунки Дастин Порие яке аз ситораҳои калони вазни сабуки UFC аст. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.